ба диққати човандозон ва аспдӯстдорон, касе ки мехоҳад барои аспаш ҷави беҳтарин гирад, марҳамат 3 сомону 60 дирам ҷави истеҳсоли Қазоқистон фақат то 1 тонна фурӯхта мешавад. 5-6 қопча ё ҷувол фурӯхта намешавад. марҳамат ба ҳамин ватсапҳо занг занед ва ҷави беҳтарини истеҳсоли Қазоқистонро дастрас кунед. марҳамат. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. мо дар бозори Коронем 12 дарвоза 6 рияд. анҷа рӯ барош якта магазин аст. магазин рақам надорад. рӯ барош ҳамин рост 6 рияд омадем. рӯ барош анҷа ҷинсовкоро сёмка кардем. ҳамин ҷинсовко фақат дар магазин меша. фирмаи Гадензаш ҳаминҷа да фақат меша. дигар ягон ҷода намеша. киртои базеб. ай размер чанд то чанда? 46 то 52. ай 46 то 52. марҳамат бинем 46 то 52. ина поёнашон. ина радписошон ҳаста. айҷошонда бо хелчи дора фасон кадаги қоидаи духтуш кристианка будастай турки тоза. нархи ё 200 сомон Кристиана Полинс фирмаш. фирмаи Полинс турки тоза гарантия қатия 10 расветка дора. 10 та расветка дора. ай тарафана расветкош. мана ҳамат бинен расветкошон. шай расветкошон фасони зур. ҳамаи маркаш ҳаста. ман як хел мерам. шумо хушру вибртон накунед. сразу скриншот кунед партия ки ин чизо рушнои вардагиан тамом мешавад. хеози як пачка меёран. челе ки ман дар видеои пеш шумо да таъкид мекунам. як пачка меёран. марҳамат шумо вибротона хушру кунед. равон кунед. мо шумо да доставка мекунем. нархшон 200 сомон. ай размери чанд то чанда? размер 46 то 52. размер турки. 46 то 52. ин размери турки будаст. 52 56 пушида мешава. шумо агар 56 размер мепушидед, марҳамат айнамиё заказ кунед. кристианкора шумо медонед ки хаёзи глошон дига хело магия ё беҳад бақватан, ё вайрон шидан надоранд, пад намезананд, ё узбекистон нестанд. бо ҳамиё ҳастанд. копияи ҳами узбекистон астай. бозорда 120 сомон мефушанд. ва ё никогда шумо нахаред. чибаки фирмаи Полинс ина магазин ва ё пад мезананд, ё пад намезананд. ина фирмаи Полинс. чизи дигаре ки шумо бояд бидонед ина миёҳанд. ё нархи донашон чанда яка? 350 нархи донаҳай оптум бо арзон мешавад. марҳамат мен мехарем. ҳиҷоб абая будастан ё ҳиҷоб вушифка осмиёшон вушифка доранд. ин галстук қатия. ин галстука метавонед ки шумо снимат кунед. анаи хелам метавонед ки бупушем бигарден. хел метавонед ки хел ранги галстук гори шумо банденшон. нархи ё 350 сомон нархи дона будааст. сетта свет бировардагия бо значит общий 6 та свет дошта расветка. иём ҳамин нарха? нем чизе ки шумо дидестен экранда нархи ё 350 сомони. ин нархи дона ҳай. метавонед ки омада ай магазини 12 дарвоза 6 рияд рост поён меён. ин магазин ҳама чиза дора, фақат номер надоштааст. фақат номер надора ки ба номер шумо бишносед. иншоалло ки нами баъди рамазон номера меёран мечаспанд. ана ҳозир ҷинсовкои нав шумо намедонед нархи ё 470 сомони фирмаи Гаденза. беҳад фирмаи хубай. ҳозир не чизе ки шумо дидестен ё фирмаи Гаденза тозаш. кадоми дар равон кардагием ягон бор жалб шидаги нестай. ина марҳамат бибинед. ҳастай берангшам ҳастай, серангшам ҳастай, вишифкадор пешош. ина пешош санги сварос даги. амияй навинкатун. ин наомагия. ина марҳамат навинкашонай. ин поёнаш нигоҳ кунед. поёнаш тигма дорад. снимат мешава. европейка ё? ина европейка будастай. пешаш санги сваровски тозаҳай гарантия қатӣ. ина марҳамат кадоми ай размери чанд то чанда доред? дастош хела мешавад. дастош хеб маҳкам мешавад ҷадо. ина марҳамат. чизе ки шумо дидестен экранда ҳамин чизо пака ҳаст. игл наомагия. чанда нархи ё? 470 сомон нархи донаҳай. ҳанам чизе ки шумо дидестен садбаргда 800 сомон. хушро одамо харида рафтестан. шумо метавонед дар 470 сомон заказ карда чизотуна бигиред. 12 дарвоза оптом медем. ина нигоҳ
Enişem navinka ya. Yine hem nav. Gali nav. Yine mi saat durumu da gelmiyor. Yine de. خاطراتون میکنم که چیزا روشنایی میان کسی که در معقول میشه سرازو واتساپ دا بنویسین. اینا پایان شدی. پایانش هم خیلی چی داشته است. او شیفکا زدگی سویمین کس چی دیگه. ها بعد دیگه گلوش دا. اینمی هم نبود با فکرم. اینمی چیز نبود. اینمی نه. اینا مرحمت چیزی که از نوینکا اومدگی اینا. پیش پول نی شیفکا زدگی شیفکاش عجیب بود. شیفکا داره با شیفکاش چقدر شما دیدین سنگ سواروز کی زاگه ای به حد کوری وازمین کاگه اینا دستش اینا اوستینوش پویونش پویکا ای قطی بروکش بدسته 470 سوم فیرمای گاردنزا اینا اپاجونم دا پشوندگی بدسته نمی دویکا این معلومات بینی کدومی دا معقول میشه در واتساپ مینویسین باقی سربلند و عبود باشین ویدیوهای آینده ما رو هم تماشا کنین خداحافظ